Расман Зубайра Тухугов бо рекорди 26 зидди Артем Лобов бо рекорди 13-15 рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири PFL. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариязм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Шон Омели оиди муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Дрикус Дуплеси фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Омелиро гӯш мекунем. Ҳамзат Чимаев зидди Дрикус Дуплеси барои ман ҳозир ин аз ҳама муҳорибаи шавқовар аст. Худи ҳамин саҳар пеш аз тамрин ман муҳорибаи Дуплеси зидди Исраил Адесанияро тамошо кардам. Исраил дар ҳамон муҳориба хеле хуб менамоид. Дуплеси бошад бозиро тағйир дод, лекин бисёри вақт Адесания бартарӣ дошт. Ба назари ман ба Ҳамзат баҳои кам додан дар кор нест, ҳамчунин ба Дуплеси. Аён аст ки ҳоло ҳам одамон пеш аз ҳар як муҳориба ба Дуплеси баҳои кам медиҳанд, лекин ӯ мебарояд ва вазифаи худро хуб иҷро мекунад. Оиди Ҳамзат бошад баъди оне ки ӯ Роберт Витакерро шикаст дод ва чӣ гуна ӯ ин корро кард, ин кори ҳайратовар буд. Барои ҳамин бале, ман ба ғалабаи Ҳамзат Чимаев боварӣ дорам, гуфтааст Омели. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ягон кас Роберт Витакерро ин гуна шикаст додагӣ набуд, чӣ гуна ки ин корро Ҳамзат Чимаев кард ва бисёриҳо боварӣ доранд ки Ҳамзат бо Дуплеси низ ҳамон корро мекунад. Мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки кадом муҳориба барои шогирдаш аз ҳама муҳорибаи беҳтарин аст. фикр мекунам ки ҳар як мухлис орзу дорад ки муҳорибаи Махачев зидди Топурияро бинад. Ин муҳорибаи рақами 1 аст. Пеш дигар муҳорибаи рақами 1 буд, муҳорибаи Ҷон зидди Аспинал. Лекин ҳозир агар ки Ислам ғолиб шавад, муҳорибаи ӯ зидди Топурия аз ҳама муҳорибаи беҳтарин дар UFC мешавад. Корҳое ки Топурия мекунад ба ман писанд аст. ӯ медонад ки чӣ гуна таваҷҷӯҳи мухлисонро ҷалб кунад ки муҳорибаҳои ӯро тамошо кунанд. Чӣ қадар корҳои зиёд, чӣ қадар суханҳои зиёд Топурия гӯяд, ҳамон қадар зиёд мухлисон муҳорибаи ӯро зидди Махачев дидан мехоҳанд. ҳамчунин корҳои мекардагии ӯ ҳамчун ҷанговар низ ба ман писанд аст. ӯ хеле бақувват аст ва оиди вазн тамоман фикр намекунад. фикр мекунам ки ҳозир барои мо ин беҳтарин муҳориба аст, лекин дар аввал Махачев камарбанди вазни нимёнаро гирифтан мехоҳад. баъд ё ин ки мо ба вазни сабук мефароем, ё ин ки Топурия ба вазни нимёна баромада метавонад. ин фикри шахсии ман аст, лекин агар ки ба UFC ин идея писанд наояд, муҳориба онҳо баргузор намегардад. барои мо дар аввал Маддаленаро шикаст додан аст, гуфтааст Мендес. бале дӯстон, дар ҳақиқат бисёри мухлисони ММА муҳорибаи Ислам Махачев зидди Илия Топурияро дидан мехоҳанд ва умедвор мешавем ки UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. топови ҷангори вазни ним вазни ACA Фаридун Одилов оиди муҳорибааш зидди Леонардо Силва фикрҳои худро баён кард ва ба мухлисони худ муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт. агар ки ман дар формаи хуб қарор дошта бошам, пас ман дар ҳама малакаҳо аз ӯ зӯртарам, ҳам дар стойка, ҳам дар гӯштин ва ҳам дар замин. агар ки ӯ дар стойка ҷангидан хоҳад, пас дар стойка меҷангем. шояд имрӯз не, шояд пагоҳ не, лекин як рӯз ман иншааллоҳ аниқ чемпион мешавам. ман ин чизро медонам. мухлисони ашадии ман мехоҳам ки онҳо биёянд ва маро мухлисӣ кунанд, на танҳо маро, балки ҳамаи ҷанговароне ки дар ҳамон турнир баромад мекунанд. мо ин шоуро танҳо барои шумо ташкил мекунем, на танҳо барои худ. барои ҳамин биёед ва ҳамаро мухлисӣ кунед. хеле шавқовар мешавад, гуфтааст Одилов. ногуфта намонад ки муҳорибаи Фаридун Одилов зидди Леонардо Силва дуюм муҳорибаи асосии турнири ACA 190 мешавад, ки аллакай рӯзи 15 август дар шаҳри Москва баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.